ҳамада салом алейкум, бардори хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Мавзӯе ки бисёрам шумо хоҳиш кардагӣ буден, медонам ки хеле ҳам сахт интизорен, яъне ки дар бораи Саддам Ҳусейн 4 зону када ё ин ки 2 зону када бишинен, ба диққат тамошо кунен. Албатта ба дӯстотон падилица кардан ва лайка агар ки жалко набоша фаромӯш накунен. яке аз диктаторои маъшҳури асри 20 дар Ироқ ӯра бад медиданд, дӯст медоштанд, ҳурмат мекарданд ва метарсиданд. Бале, хеле ҳам гапҳои противоречив задем, лекин и хислатҳои диктатурае. Солҳои 1970 дар ин кишвар ягон кас чени ин шахс машҳур набуд. Чӣ гуна одам сари қудрат омад ва чӣ гуна сарварӣ карда, чӣ хел ҳаёташ ба поён расид. Дар ин видео дар бораш пурра гап мезанем. ва ҳоло ки мо сар кардагӣ нестем, имконият ҳастае ки шумо дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунен. ин кора чӣ гуна карда метавонен? ба ссилкае ки дар комментария видео закри печидагӣ шумо метавонен ки ба сайт гузашта регистратсия кунен, ҷанговару бозингари дӯстдоштаеқтона интихоб карда, агар угадат карда бутонен бурди ӯра, метавонен дар ин кор пул кор кунен. ва фаромӯш накунен ки дар вақти полни регистратсия кардан дар депозити аввалтон метавонен ба ёрии промокоди канал бонус ба даст биёрен. ссилка ба регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария духтагие. Саддам Ҳусейн Абдалмаҷид Ал-Тигрити. ин ҳаст номи аслии пурраи президенти пешинаи Ироқ. ин шахс ба дунё меояд 28 апрели соли 1937 дар деҳаи Ал-Ауҷа, 13 километр аз Тигрит, дар соҳили ғарбии Тигрит. ҳамин хеле версия ҳастае ки Саддам дар синни соли худаш якчанд соли дигар изофа кардагиа ба хотири шомил шидан дар партияи ПАС. ва як версияи дигаре ҳам ҳастае барои сабаби синни солаш за якчанд сол изофа кардан, яъне ки зани якуми ӯ бо номи Саида ба дунё омадагиа соли 1937 ва чӣ хеле ки мо шумо медонем дар давлатҳои исломӣ шахсере ки бо зани аз худаш калон хонадорӣ мекунад, на он қадар хуб қабул мекунанд. яъне ки ба ҳамин хотир синни солша Саддам мувофиқи синни соли Саида мекунад. кӯдакии Саддам Ҳусейна наметавонем мо бигем ки ширину шакардор буд, барои он хотире ки падари ӯ аз дунё мегзара ҳатто пеш аз ба дунё омадани ӯ, яъне ки аллакай мефаҳмад ки ҳозир чӣ гуна кӯдак ба дунё меояд ва тез мерава аз тарса. ва тарбияи фарзанд ба дӯши тағои ӯ мешавад, яъне ки Тулфах офитсери армияи Ироқ буд ва соли 1941 дар ҷанги байни Англияу Ироқ иштирок кардагиа. аз байни як сол мегзара антиколониальни қувваҳо бой метанд дар ин ҷанг ва Тулфака паси панҷара мешинонанд ба муддати 5 сол. баъди ин воқеа Саддам бо ҳамроҳи модараш ба хонаи амаки Саддам мераванд, яъне ки хеши падарии ӯ. баъди якчанд вақт бевазан ба шавҳар мебарояд. аз ин никоҳ диктатори оянда соҳиби 3 бародар ва 2 хоҳар мешавад. аз ҳамада даҳшатнокаш онае ки чӣ хеле ки гуфтем, кӯдакии Саддам Ҳусейн хеле ҳам талх буд, бо талхию ябора шуд, яъне ки аз пияндараш ӯ ба мисли вазифаи хонагӣ шата мехӯрд. сардори нави оила, яъне ки пияндари ӯ ҳама вақт ӯра латокӯб карда намемонд ки мактаб бихона ва маҷбур мекард ки ғоратгарӣ кунад, яъне ки худи Саддам Ҳусейн. аз турма мебурояд Тулфах, тағои Саддам, яъне ки шахсе ки дар вақти ҷанг 5 сол ҳабсш карданд, агар фаромӯш накарда бошен. баъди аз турма баромадан ӯ директори мактаб дар Тигрити кор мекунад ва дар ҳамин ҷа Саддама назди худаш мегирад. ба ҳамин хотир Саддами 10 сола метавонад ки ба мактаб хондан шурӯъ кунад ва устоди нави худша дар карьераи политикӣ дарёфт мекунад. дар хонаи тағоиш Саддам шинос мешавад бо Аҳмед Ҳасан Албакр, президенти ояндаи Ироқ ва рафиқи худи Саддам Ҳусейн. соли 1955 мактаби миёнаро хатм карда ҳамчун сардор дар райони Ал-Карх таъин карда мешавад. охири солҳои 50 барои Ироқ хеле ҳам соли авҷи политикӣ буд. дар кӯча хеле ҳам норозигиву изҳоротҳо бисёр мешуд. дар миёни халқ машҳур буд президенти Египет Гамал Абдулнасир Ҳусейн. аз тирамоҳи соли 1956 дар Бағдод оғоз меёвад ҳаракати оппозитсионии хеле ҳам бузург. Саддам Ҳусейн дар корҳои политикии хеле ҳам худша аъло нишон дода, дар изҳоротҳо
иштирок мекунад ва соли 1957 кандидати аъзои партияи Баъс мешавад ки ин партия дастгирӣ мекард идеологияи натсионализми давлатҳои араба. Баъди шомил шидан ба партияи Баъс Саддам Ҳусейн завқ надошт ба корҳои теоретически, яъне ки ӯ практикада бештар завқ дошт. Бо ҳамроҳи одамои худаш бо фармони боло дар райони Алкарх противникҳои политикии партияи Баъса латакуб мекарданд. Моҳи июли соли 1958 монархияи Ироқа барҳам мета генерал Абдулкарим Қосим. Албатта баъситҳо ҳам ӯра дастгирӣ мекарданд барои он хотире ки ин генерал идеологияи натсионализми араба дастгирӣ мекард. Лекин ба дастгирии идеологияи давлатҳои араб нигоҳ накарда Қосим розӣ набуд ки дар араб хур шавад дар состави Сирия ва Египет. Дар ҳамин вақт Қосим зидди ҳамфикрои пешинаи худаш мегардад ки дар натиҷа бисёр баъситҳо пушти панҷара мераванд ва қариб буд ки худи Саддам Ҳусейн дар дуюм срок пушти панҷара намешуд. Охири соли 1958 бо гумони гуноҳи куштори депутат дар Тигритӣ, лекин ӯро паси панҷара шинонда наметонанд, барои чӣ хотир ки 100% гуноҳи ӯро тасдиқ карда наметонанд. Баъдан партияи Баъс нақшаи куштори Қосима мекашанд ки аллакай наздик шидагӣ буд бо партияи коммунистӣ. Нақшаи кушторшо нобарор анҷом ёбад ки дар натиҷа Саддам Ҳусейн захмӣ мешавад, лекин метавонад ки бигрезад. Ва албатта мисли дигар диктатурҳо ҳам чӣ хеле ки мо медонем воима кардана дӯст медоранд ва ҳамин гирехтан ҳам хела воима мекунанд. Ҳар намуд образ дода. Агар кӯтоҳ гада гап занем мисли инеми хел типа. Ин даст кандагӣ ва ба ин даст духтагӣ. Ҳусейн ба Каири Египет меояд ва соли 1961 дар университети Каир дар факултети юридически дохил мешавад. Дар Египет Саддам боз ба ҳаёти политикӣ дохил мешавад. Аъзои гурӯҳи Баъси Местни мешавад ки баъдан аъзои ҳамин гурӯҳи фармондеи регионалии худи Египет таъин карда мешавад. Ҳамчун баъси Саддам аз правительства стипендия мегирифт, лекин ин пул ҳамавақт доимӣ намеомад ва худи Саддам Ҳусейн боша зери назорати властҳо қарор дошт ва ҳатто ӯра якчанд маротиба политсия дастгир карда ва паси панҷара ҳам шиштагӣ. Дар вақти қарор доштанаш дар Египет Саддам Ҳусейн хеле ҳам хуб меомӯза политикаи Гамал Носира ки хеле ҳам ӯра ҳурмат мекард. Баъди барҳам додани режими Қосим аз тарафи партияи Баъс, Ҳусейн бармегарда ба Ироқ ки аъзои бюрои марказӣ мешавад. Баъди як нишасти партия Саддам Ҳусейн зидди Али Салих Асаадӣ, генеральни секретари партияи Баъс гап мезанад. Бо ин рафтораш Саддам диққати Мишел Афлияка, яъне ки основатели партияи Баъса ба худаш ҷалб мекунад ки ин сабаби хеле ҳам алоқаи сахт мешавад байни ӯ то вақти марги Мишела. Аз ҳамин хотир вақте ки моҳи июли соли 1966 дар натиҷаи переворот дар Ироқ Баъс сари қудрат меояд, Саддам Ҳусейн аллакай сарварӣ мекард партияи службаи безопасности. Вақте ки баъситҳо сари қудрат меоянд, мисли ҳар вақта ҳарифошона нобуд кардан мегиранд. Контрол кардани спецслужба ба Саддам Ҳусейн имконият метаҳад ки власти ҳақиқира зери идораи худаш қарор буда. Баъди 3 сол Ҳусейн университети Монтасирияи Бағдодиро хатм мекунад. Дипломи юриста ба даст оварда вазифаи заместители председатели Совети фармондиҳии революсионӣ ва заместители секретари генералии фармондеҳи Баъса мегирад. қадами муҳими Саддам барои сарварӣ ва сардорӣ дар Баъс имзо кардани договор бо Мустафо Барзанӣ буд. 11 марти соли 1977 ки ин договор тасдиқ мекард автономияи Курдистони Ироқа ки дар натиҷа имзо кардани ин договор хотимаи ҷанг бо повстанцҳои Курдистон мешавад. Дар давоми 2 сол Саддам Ҳусейн сардори партия Аҳмед Хасан Албакраро ба қаторҳои қафо мепартояд. Солҳои 70 хеле ҳам диққати ҷиддӣ медод Саддам Ҳусейн барои омӯзондани Академияи ҳарбии Бағдод ва дар баробари ӯ ҳаракат мекард ки зери контроли худаш бигирад пойтахти Ироқа ва ин кора ӯ метонист бо азобу шиканҷа додан ва нобуд кардани шахсое ки бо политикаи ӯ розӣ нестанд. Моҳи феврали соли 1972 Саддам Ҳусейн ба Москва меояд ки дар оҷа советски иракский договорро имзо мекунад дар бораи дӯстӣ ва ҳамкории байни кишварҳо. ин договор ба режими Ироқ дастгирии ҳамаҷонибаи ҳукумати советиро медод. Дар ҳоле ки дорандаи чунин
дастгирии абарқудрат дар пушташ мешавад, Саддам Ҳусейн тамоми армияро ба силоҳу аслиҳа таъмин карда, ширкатҳои нефтиро дар ихтиёри худ мегирад. Даромади хеле ҳам калон аз экспорти нефт ба Саддам Ҳусейн имконият метаҳад, ки соҳаи экономикаи давлат ва халқиро беҳтар кунад. Саддам хеле кӯтоҳ гап мезад. Шиёри ӯ ҳамин буд: экономикаи бақувват, армияи пурқувват, сарвари пурқувват. Дар вақти сарварӣ кардани ӯ роҳҳо, мактабҳо, хонаҳои истиқоматӣ, беморхонаҳо сохта мешуд. Дараҷаи саводнокии халқ хеле ҳам баланд афзоиш меёбанд, аз 30% то 70%. Лекин бо дариҷа гап ҳастад, ки ин дараҷаи фоизӣ каме нодуруст аст, яъне ки искусственно вардоштагианд. Лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда, дараҷаи зиндагии халқ дар Ироқ хеле ҳам баланд меравад ва албатта ки дар баробари машҳурии Саддам Ҳусейн. Дар аввали солҳои 80 Ироқ яке аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳони араб мешавад. Ба хотире ки сардории спецслужба дар ихтиёри ӯ буд, ӯ ҳама кабинетҳои давлатӣ ва армияро аз шахсое ки зидди ӯанд ё ин ки ба фикрҳои ӯ розӣ нестанд тоза мекунад. Оҳиста оҳиста ҳам хеле мекунад, ки власт, яъне ки пешбарии давлат зери дасти партияи ягона мешавад. Дар сояи ӯ симои президент аллакай наметофт ва 16 июли соли 1979 Ахмед Ҳасан Албакр пости президентиро тарк мекунад ва сари власт меояд чихеле ки шумо аҷдад доштен Саддам Ҳусейн бо ҳамроҳии партияи регионалии Баъс, ки албатта и ба ӯ имконияти метиҳад, ки на президент, а балки диктатор шавад. Таърихи ҳукмронии Саддам Ҳусейн бо диктатурӣ ва зулм оғоз мешавад ва оҳиста оҳиста култи шахсияти президент сохта мешавад, ки албатта чунин ҳаракатҳо ё почеркҳои диктатурияй, яъне ки чихел. 12 феврали соли 2000 президент Саддам Ҳусейн ҳамчун сардори партияи Баъс аз аъзоии партия якчанд иштирокчиҳои ӯро хориҷ мекунад. Барои кадом гуноҳ? Барои надонистани биографияи худаш. яъне ки махсус экзамен гирифта мешид дар бораи биографияи президент. Шахсое ки биографияи ӯро хуб намедонистанд, яъне ки ӯ ҳақ надоштанд, ки аъзои партия бошанд ва дар давлат кор кунанд. яъне ки барои дар давлат кор кардан муҳим нестае, ки ту экономикаро хуб бифаҳмӣ, ба саводу ба ақл бошӣ. Муҳим нестае, ки ту роҳиша бидонӣ, ки чӣ гуна сатҳи зиндагии халқа пеш барӣ. Муҳим онае, ки ту президента качествоҳои хубша бидонӣ ва дар ягон ҷо таърифш кунӣ. Надонӣ агар дафшаи власт. Ҳусейн аз ҷанг шарм намедошт. Ҳамин хел мехост, ки мушкилиҳои Ироқро бартараф кунад. Аввал осеб мебинад Эрони ҳамсоя ва дар аввали солҳои 90 оғоз мешавад ворид шудан ба Кувейт, ки дар натиҷа экономикаи кишвар хеле ҳам осеб мебинад ва ҳаракатҳои оппозитсионӣ оғоз мешаванд. Барои ҳалли мушкилӣ Саддам ҳар як шахсеро, ки ба фикри ақидаву политикаи ӯ розӣ нестанд, ба қатл мерасонид. На танҳо барои ҳалли чунин масъалаҳо Саддам хитрӣ мекард ва яроқ истифода мебурд. Дар миёни соли 1982 то соли 2003 нисбати Саддам Ҳусейн якчанд ҳаракати куштор мешавад. Соли 1982 ҳаракати қатли президент. Соли 1987 аъзои партияи Даъва ҳуҷум мекунанд ба кортежи президент. Саддам Ҳусейн осеб намебинад. Соли 1988 ҳаракат барои қатли президент, нақшаи куштори президент ва ҳаракат барои переворот кардан. соли 1989 ҳаракат мекунанд, ки ӯро бикушанд дар вақти гузарондани парад ба тавассути як танкае, ки барои кор омода шудагӣ буд. Соли 1996 ҳаракати дастаҷамъона бо маслиҳати пешакӣ барои переворот дар Ироқ бо дастгирии ЦРУ. Соли 1997 ҳаракати нобарори куштори президент. Соли 2000 ҳаракат мекунанд, ки ӯро ба дом баафтонанд. Ишдам наметонанд. Соли 2002 лётчики ҳарбӣ дар миги 23 ҳаракат мекунад, ки ба дарбори президентии Тартар зарба бизанад. Израил қабул мекунад ҳаракати куштори президента соли 1992. Оғози анҷоми сарварии диктатора метонем ҳисоб кунем ҳамун вақтеро, ки интереси Ҳусейн дар Амрико пайдо мешавад, ки дар ӯ хеле Амрико нигарон буданд дар бораи халқи Ироқ. Соли 1998 оғоз мешавад аз Билл Клинтон. ҳуҷуми серьёзнеро ба баҳонае, ки Ироқ яроқи хатарнок сохтестай, анҷом мета Ҷорҷ Буш. 18 марти соли 2003 Амрико барои Саддам Ҳусейн ултиматум мемонанд, яъне ки ӯ ва писарони ӯ бояд, ки дар тамоми 48 соат Ироқро тарк мекарданд. Лекин дар ҷавоб Саддам
یعنی که این دشنامه والакай 20 марти ҳамон сол Великобритания ва Амрико войскаро рой мекунанд то ки бифаҳманд тарҷумаи ин сухана. Капаи Саддам Ҳусейн конкретно дуд мекуна 17 апрели соли 2003 вақте ки боқимондаи дивизияи Мадинара аз Бағдод капитулировать мекунанд. Американцо ва ҳамфикрони ӯ то 1 мая тамоми кишвара зери идораи худшон мегиранд ва оҳиста-оҳиста муайян мекунанд ки дар куҷо қарор доранд аъзоҳои лидерҳои Ироқ ва дар охир худи Саддам Ҳусейна дастгир мекунанд моҳи декабри ҳамон сол ва баъдан суди хеле ҳам дароз мешавад ки фактое ки дар асоси ӯ Саддам Ҳусейна гунаҳгор медонанд барои Саддам Ҳусейни хеле ҳам афгор шуда ягон шанс барои наҷот намедод. 3 декабри соли 2006 Саддам Ҳусейна ба қатл мерасонанд тавассути доркашӣ соати 6 ба вақти Москваву Бағдод. Ана ҳамин хел хотима меёва ҳаёти диктатор, ҳаёти шахсе ки дар тамоми ҷаҳон метавонем бигем ки машҳур шид, шахсе ки аз як тараф диктатор буд, аз як тараф ҳар як шахсе ки ба фикри ӯ розӣ набуд рост ба қатл мерасонид, аз тарафи дигар боша ҳаракат мекард ки кишвар рушд биёва. ба фикри шумо Саддам Ҳусейн ғамхори халқу миллат буд ё ин ки хунхор? фикр рахтану дар комментария бинависен. Чизе ки дар бораи ӯ буд пурра гуфтем. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.